ҳамагӣ 100 нафар шаҳрвандои мо қарор доранд, вале мо барои 250 нафар хурокӣ овардем, ки то шаҳрвандои ҳамсоя кишвари мо, бародари мо, яъне узбекҳо ҳам аз ҳамин хӯрокҳо таъмин бошанд. барои 250 нафар, ки 150 нафар зиёдтар овардем. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони гиромӣ, ба хотири хабаргирӣ аз ҳолу аҳволи бародарони муҳоҷирамон ки дар спецприёмники Сахарова буданд, мо ҳамроҳи консулгари Тоҷикистон дар Москав ва ҳамроҳи бародари тоҷикамон тоҷир, яъне соҳибкори тоҷир ҳоҷи Қосим, ки аз Хуҷанд мебошанд, аз шаҳри Исфара, ба дидани муҳоҷирон ба спецприёмники Сахарова рафтем. дар ин сафар мо ба онҳо якчанд намуди хӯрокиҳо бурдем, ки ба ҳамаи онҳо дода шуд. гуфта намонад, ки дар он ҷо муҳоҷирони мо 100 нафар ҳастанд, вале мо барои 250 нафар хӯрокӣ бурдем, то ин ки на танҳо муҳоҷирони тоҷик, балки дар он ҷо бародарони мо, дӯстҳои мо аз ҳамсоя кишвари наздики мо, яъне узбекҳо дар он ҷо буданд ва аз ҳамин хотир барои 100 нафар не барои 250 нафар хӯрокӣ бурда шуд. ва ҳамчунин дар давоми тақсим кардани хӯрокҳо бо бисёри муҳоҷирон суҳбатҳо гузаронида шуд. бисёри онҳо барои тезтар ҳуҷҷатҳояшон дуруст кардан ва ба хона равон кардан номҳояшонро навистанд, рӯйхат кардан ва ҳамчунин якчанд маслиҳатҳои ҳуқуқӣ ва маслиҳатҳои барои тахт кардани ҳуҷҷатҳояшон дода шуд. Mana istakta. Ona eti kuleto paçak ona meşa. Onu. Mana in китобҳоро барои бачаҳо зиқ нашидан овардем, китобҳои адабиёти рус, адабиёти тоҷик, ҳамин китобҳо, барое ки дафъҳои гузаштагӣ бачаҳо хоҳиш карда буданд, ки ягон китоб биёрем мо бихонем. Ман ин китобҳоро ай консулгари бачаҳоро таъмин кардам. дӯстони азиз, чигаре ки мебинед, мо барои бачаҳоро ош овардем ва ҳам бо салата инҷа бисёр чизо овардем. Масалан, баҳор ҳаст, мо барои бачаҳо суманак овардем, ҳамчунин мандарин. ин ҳамаро бо дастгирии бародармон ҳоҷи Қосим, ки яке аз тоҷири тоҷик аст, дар Русия кору фаъолият дорад. ман ин кас бародар шумо ташаккури зиёд мегем, ва роҳамат ки бачаҳоро фаромӯш накардед, таи рӯзо хабаргирӣ намудед. ҳамагӣ 100 нафар шаҳрвандои мо қарор доранд, вале мо барои 250 нафар хӯрокӣ овардем, ки то шаҳрвандои ҳамсоя кишвари мо, бародари мо, яъне узбекҳо ҳам аз ҳамин хӯрокҳо таъмин бошанд. Вы сюда попали по постановлению суда, то есть по решению суда о том, что вы нарушили закон административного кодекса Российской Федерации. В основная масса по 18.8. Вы прибыли сюда по постановлению суда. Отсюда вы можете выехать только в двух случаях. Или улететь отсюда, или если будет решение суда о том, чтобы вас выпустить отсюда. Ну, тот, кто обжалует. В течение 10 дней постановление вступает в законную силу. 10 дней вы никуда не можете отсюда уехать. То есть за эти 10 дней вы можете обжаловать, если считаете, что вы правы. 10 дней имеется в виду рабочих. С учетом выходных это будет 12 дней. худо накунад дӯстони азиз, шумо дар дасти инҳо биғалтед, вале ба ҳар ҳол агар шумо дар ҳамин ҳолат гирифтор шудед, документҳои шумо ҳамаашон, яъне ҳуҷҷатҳои шумо ҳамаашон нодуруст аст, шумо фақат илоҷ надоред барои зудтар ба хона рафтан ному, фамилияву отчествои ҳақиқиятонро бигӯед, суроғаи ҳақиқиятонро бигӯед. аз спецприёмник ба консулгари Тоҷикистон запрос меояд, консулгарӣ ба Тоҷикистон равон мекунад ба ҷои истиқомати шумо. аз он ҷо мебинанд ки дар ҳақиқат шумо шаҳрванди ҳамун ҷамоат ҳастед, ҳамун ноҳия, ҳамун шаҳр. зуд ҷавоб мебиёяд ки бале шаҳрванди мо ҳаст. консулгарӣ ба спецприёмник хабар медиҳад ки бале аз мо ҳаст ва зуд ба шумо справкаи возвращение народино тайёр мекунанд. зуд шуморо аз спецприёмник гирифта ба Тоҷикистон равон мекунанд.
вале вақте ки шумо нодуруст мегӯед, ягон кас шуморо ёрдам карда наметавонад, чунки он ному фамилияи шумо мегӯед, он ҷои истиқомати шумо мегӯед, дар ягон ҷои хел шаҳрванд вуҷуд надорад. барои ҳамин хотир дӯстони азиз, ягона проблемаи калоне ки дар спецприёмник ҳаст, нодуруст гуфтани ному фамилия ва ҷои истиқомат дар Тоҷикистон аст, ки бисёриҳо аз рӯи ана ҳамин то 6 моҳ, 7 моҳ, 8 моҳ ҳам дар ҳамин спецприёмник хоб мераванд. Что такое документ? Да? Имеется, если паспорт у гражданина Таджикистана. И если нет паспорта, вы по каким-то делам там потеряли, отдали, подарили, неважно. Вам сделают СВР, свидетельство о возвращении на родину. В посольстве вашей республики делают СВР. Как только сделают СВР, да, то же самое приходит к нам, СВР-ка ваша, и вы также можете купить билет, оплатить штраф и улететь. Если у вас нет денег, значит, ждете государственного финансирования. То есть у нас государство покупает вам билет и все равно вас выдворит. Что самое главное? Те ценности, которые вы отдали нам в конверте, где вы расписались, наши забрали у вас, положили в конверт и оставили у нас в ценных вещах. Все эти ценности, телефоны, деньги, карточки, вы все это получите, когда будете улетать. Телефоны вам дают раз в 4 дня, здесь раз в 3 дня. Значит, для чего мы вам даем телефон? Сразу говорю. Телефон вам дается для того, чтобы вы решали вопросы первое, о документировании и второе, о покупке билетов. Так, в первую очередь женщины. Алло, женщины, давайте сюда. Все женщины сюда. Так, ребят, сначала женщины. Женщина, допустим. Женщина выходит в первую очередь. Başoboy kılan incik başta durdan geliyor. Vai başı batı. Ha başı batı. Teşimi dodan kılan. Alışveriş dodan kılan ben nara. Чего бы иначе что? ин наворе ки шумо дидед дӯстони азиз, хайр кардан барои бародарони муҳтоҷ ин ягон худнамоӣ нест. ман мисли пештара чандин борҳо гуфтам ва боз такрор ҳам мекунам ки мақсади ба навор гирифтани ман аз инчунин маъракаҳо он аст ки онҳое ки ҳамчунин имкониятҳо доранд, пулҳо доранд, намехоҳанд ки хайр кунанд ё ин ки намедонанд дар куҷо хайр кунанд. ман ҳамин хел ҷойҳо ҳаст, марҳамат дӯстони азиз муроҷиат кунед, ташкил карданаш тани мо ташкил мекунем ки шуморо иҷозат диҳанд дохили ҳамон бино дароед ва ба дасти худ маҳсулотҳои харидаи худро ба муҳоҷирон бидиҳед. бубинед ки онҳо то ба ҳамон муҳоҷирон чӣ хел рафта мерасанд, чӣ хел онҳо ба шумо дуо метиҳанд. ин як роҳат аст вақте ки як муҳтоҷро
дасти кӯмакитон мерасад. аз ҳамин хотир кӯшиш кунед ки ёрдами худро дар ҳамин ҳолатҳо ба ҳамин бародаронамон бирасонед. ин буд навори имрӯзаи мо. ба ҳамин бо шумо хайрухуш мекунем то наворҳои оянда. ҳатман наворро ба ёру дӯстони худ поделитса кунед. дар шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳем. хайр дӯстони азиз.